Як Ғаффор гуфтани биродар дорем, сатҳи зиндагиш хеле камтар вазмин човтовранг меша, хоста ки мурғ бизнес кунам, мурғ бизнес. Мерай меҳрубони мо барои мардуми Файзобод. Илоҳи нам. Навор сохта шудагай бо дастгирии сайти 1xb. Дар инҷа коэффисиентҳои зиёд ва бонусҳои гуногунам меёвем, ки ссылка ш дар комментария. Ҳамчунин агар бо промокоди Ёвонӣ шумо регистрация кунед, барои пардохти аввалинтон 6500 рубл бонус медиҳанд. Зи марде пурсиданд, ту адабро аз кӣ омӯхтӣ? Гуфт, аз беадабон. Салому алайкум, бародарои ғариб. Як қисса пешкаштон мекунем. Қисса камтар беадабӣ дора, манзарат. Як Ғаффор гуфтани биродар дорем, сатҳи зиндагиш хеле камтар вазмин човтовранг меша, хоста ки мурғ бизнес кунам, мурғ бизнес. Мерай бозор, чорта мурғ мехара, меёра хонаш, хеле домпон метия, зиндагӣ рафтесай, кору бор рафтесай, мурғо тухкунӣ медоранд, тух бизнес. Мурғо тухкунӣ медоранд, дига ҳамин тухмо вақте ки тух пайдо меша, мегири, мебинад, туни тухмо де як ташда як рубл, як ташда 50 копек. Ҳайрон меша, бозор мебара, як рублҳош камтар калонтар калонтарай ва ёро мехаранд, 50 тинаҳоши намехаранд, майда майда. Дига марда ки бечорам як ними хонаш тухми майдшайди 50 дирм меша, ягон тина мехаранд, вай нарх шукур кида нашува. Уйла мекунад, уйла мекунад, саҳар мехеза, ҳамаша строй мемонад, строй мемонад, худоздо иҷо бестед. Ҳаматонро яхел кармид мекунем. Зиндагӣ ҳамат яхел. Ин ё тухми ясуму кидасан, шумо 50 тина изо намекашен. Хай шумо ҳам ясуму кунен, охи ҳами ҳаматонро зиндагитон яхел бурдастам. Яташ як қадам пеш мемонад, чӣ мегӯяд хазяин? Ту худта гарен нагӣ. Мо барои 50 тини дига шиду кунмону намедаронем. Буҷу молай. Як қиссаи дига барои бародарои азизи меҳрубони мо, барои мардуми Файзобод. Илоҳи нам сарбаланд бошед, ягон ҷотон дард накуна, асобини чиликотон барои лайк ҷихидани Шермаҳмади ҷун. Файзоботӣ ай севфурӯшӣ мерои ай бозори Ёвон, Ёвонӣ дар лави канал, дар лави канал шишта пишак шуштесай, пишак. Шотка здесай, як ними ов каф лағаз кизай, пишак шуштесай. Файзоботӣ чӣ мегӯяд? Э, аки Ёвонӣ, овай пишак ухели намешуван, вай мемура. Э, гуфтай бара кори хита ку, ман намегум ки ту ини севоти иҷиши хеле бифурӯш, иҷиши хеле бифурӯш. Бара қифои кори. Файзоботӣ ҳам ягон кору бор доштай, мера ау самун рад меояд, Ёвонӣ ҳам хе сар ба сукут дар лави ҳамун канал шиштай сар ба сукут. Э, бародари Ёвонӣ, чӣ гап шид охи? Нигоҳ мекунӣ пеши Ёвонӣ ду пишики мурдагӣ. Гуфтай бародари Ёвонӣ, ман туро нагуфтум, ҳамин пишики хеле намешувани, хеле шушти, пишак мурд. Нигоҳ кидай, гуфтай Файзоботӣ, ту маро заибат накун, ин пишак вақти шуштанда намурда буд, вақти ону шигом ҷифидум, бамурд.